Аё модар, бимирам аз бароят, ба он рӯи ба нуру хоки поят. Бигуфти аллаву карди калонам, бимирам аз садои аллаҳоят. Тарона бахшида мешавад аз номи Сафина, бахшида ба зодрӯзи модари азизаш Гулбаҳор. Имрӯз як модари хушбахт, як модари ранҷдида, як модари мушфиқу меҳрубон ҷашни зодрӯз доранд. Сафина, ки фарзанди хурдии оила ҳаст, хост бо тамоми ҳастиву вуҷудаш ибрози муҳаббаташро ба модари меҳрубони худ кунад ва бо беҳтарин суханҳо ин ҷашни мавлудашро барояш табрик гӯяд. Апаи Гулбаҳор 4 марти соли 1968 ба дунё омада, имрӯз канори фарзандону шавҳари меҳрубони худ ба синни мубораки 52 солагӣ қадами нави худро мегузоранд. Оиладор, соҳиби панҷ фарзанд, се духтар ва ду писар мебошанд. Модари азиз, ин табрикотро хостем аз номи як духтари ноздонатон баҳратон бахшида бошем. Ӯ хеле аз меҳрубониву самимиву хоксор буданатон ҳарф заду таъриф аз модари беҳтарин буданатон кард ва бо ишқ гуфт: «Модари ман барои мо беҳтарин модар аст ва барои падарам беҳтарин завҷа аст. Ӯро хеле дӯст медорам, ҳатто беҳтар аз ҷону бештар аз тамоми ҳастиям». Модарҷон, имрӯз ҳайрон мондам, ки бо кадом каломҳо васфатро кунам, зеро нест чунин хомае, ки васфатро бо беҳтарин суханҳо карда тавонад. Зиндагиам, ҷону нафасам фидои бузургият, ай модари меҳрубонам. Тамоми дороиву ҳастиям аз ҳастии шумо сарчашма гирифтааст ва имрӯз месазад, ки бо ифтихор аз будану доштанатон ҳарф бизанам. Модарҷон, модари беҳиштиям, модари зебову ғампарварам, модари зиндадилу меҳрубонам, модари фидокору покдоманам, модари бузургвору хушсуханам. Тамоми ҳастиям фидоят бодай, беҳиштам. Модарҷон, бузургии ту дар он аст, ки беҳиштро зери по гузоштӣ, то моро рӯи даст бигирӣ. Шукрат, Худоё, модаре дорам, ки канораш тамоми ғамҳои дунё бароям фаромӯш мешаванд. Ҳанӯзам гаҳгаҳе ба ёди кӯдакиям хумори хоб то зонуят мегирад маро ва мехоҳам бароям бо он садои маҳину ширину гувороят алла бигӯӣ, то тамоми ғуссаҳои дунё бароям фаромӯш шаванд. Эй кош, эй кош кӯдак боқӣ мемондам, то шабҳо канорат туро сахт ба оғӯш гирифта, бо афсонаҳоят мехобидам. Ҳарчанд бузург шуда бошам ҳам, аммо ҳанӯзам аз нигоҳат кӯдакам ман. Модар, буданат, лабхандат, шодият бароям ҷаҳон ҷаҳон сарватеро мемонад, ки ҳадду канор надорад. Тамоми зиндагиятро бароямон бахшидӣ, пас бигзор боқӣ мо шодиҳоямонро фидоят кунем. Модар, бо он мӯи сафеди ту бимирам. Дуоям деҳ, то дуоятро бигирам. Худо гӯям, намирам дар танҳоӣ, ки ман болои дастони ту мирам. Модари хушназарам, ҳар назарам ҳадияи туст. Модар, ту ягона мавҷуде ҳасте, ки одам меофарӣ. Ман ҳамеша санохони он зане ҳастам, ки номаш модар аст. Модарҷон, олиҳаи якдонаи дунё шумо, қатраи оби зулолу зиндагони шумо. Бузургони ҷаҳон дар васфат ҳазорон қиссаҳову шеърҳо гуфтанд, вале бо ин ҳама азму талоше савоби тори мӯятро наёфтанд. Модарҷон, дар ин рӯзи мавлудат чӣ таманно кунам, ки то имрӯз ҳеҷ нафаре онро зи Худованд нахоста бошад? Модар, эй илоҳаи меҳр, ту гули хушбӯ аз биҳишт ҳастӣ, ки гулхонаи дилам аз атри ту саршор аст. Модар, ба поси он чӣ ки ба ман додаӣ, ба ситоиши муҳаббатҳои беандозаат ва ба вусъати ҳамаи хубиҳоят туро дӯст медорам. Ҳамеша дуогӯи онам, ки Худовандо, модарамро канори мо 100сола гардон, умри беғаму бедардро насибаш гардон. Бигзор ҳамеша оғӯши лабхандҳову шодиҳои зиндагӣ бошӣ. Худованд ҳеҷ гоҳ доғи фарзандро бароят нишон надиҳад. Модари меҳрубони ман, ҷашни мавлудат муборак, ин рӯзи хушу шодмонат муборак, зодрӯз муборак, модарҷон.